ассалому алайкум дӯстони азиз ва он обуначиёне ки дар канали ман ҳастед. хушомадед обуначиёни нав. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. хайрамақдам ба канали мо, ба дили мо. ва дӯстони азиз, мувофиқи хоҳиши шумо, бахусус Саодатҷон, мо кӯчаҳои Олмонро нишон дода, бо шумо суҳбат карда, дар тамоми паҳлӯи зиндагӣ, яъне дар тамоми ҷабҳа суҳбат карда, мо Олмонро ба шумо нишон медиҳем. марҳамат, мо дар Олмон ҳастем. ман Шаҳлӯ Наҷмиддин бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, суҳбати мо оғоз шуд, блоги мо идома дорад ва умедворам, ки то ба охири блог бо мо ҳастед. чун бисёре аз подписчикҳо гуфтанд, ки яъне кӯчаву хиёбонҳои Олмонро нишон дода мо суҳбате дошта бошем, мо инро ба инобат гирифта бо шумо чунин блогро ташкил кардем ва ба касе ки писанд аст, марҳамат, лаҳзае дақиқаҳо бо мо бошед. дӯстони азиз, ҳоло моҳи август наздик мешавад. ин ҳафта рӯзи душанбе дарс аст мода, яъне кӯдакони мо ба мактаб мераванд. шояд пурсед, ки барои чӣ ин қадар барвақт. дар Олмон қариб 17 замин аст, дӯстои азиз, ва ин 17 замин тақсим мешавад. масалан, мо мегӯем вилояти Қатлон, вилояти Суғд, вилояти Бадахшон, ҳамаи заминҳо тақсим мешаванд ва ҳар замин мири шаҳр дорад ва ҳар мири шаҳр қонуну қоидаи худро дорад. аз рӯи қонуну қоидаи ҳамон шаҳр таътили тобистона, зимистона ва таътиле ки вобаста ба идҳое ки дар Олмон баргузор мегардад, барои мактаббачаҳо масалан ид вай метиҳанд, таътил метиҳанд. таътили тобистонаи Юсуфҷон масалан бо фарзанди калони ман Муҳаммадҷон тамом шуд ва аз 2 август онҳо ба дарс мераванд. дӯстони азиз, навигари ҳамин ки коронавирус айни замон хеле кам ба назар аст дар Олмон. дар қисми ҷануби Олмон обхезӣ шуда буд, худоро шукр онро бартараф карда истоданд ва бисёр аз оилаҳо ҳамихел сел дарафтанд. худованд онҳоро яъне ҷояшонро ҷаннат кунад. дӯстои азиз, дар дунё мегӯянд, ки одам аст ва ноодамия ненобаста аз миллаташ. манам чунин фикр дорам. ва инак суҳбати мо атрофи чӣ меравад? мо ҳар бегоҳ дар канали ман блогер, ки махсус барои блогерро бахшида шудааст, мо эфир мегузаронем, эфири зинда, яъне дар ин стрим чанд нафар баромад мекунанд, то 6 нафар мумкин аст ва боз обунашавак, яъне шавшавак калитяк дар канали ман блогер. дар табло шумо дида истодаед скриншоти ман блогера ва касе ки хоҳиш дошта боша, ман силкаша дар поёни видео мемонам. ба ман блогер дромада ҳар бегоҳ ба прямои эфири мо ки шоми ғарибон дорад, тақрибан соатҳои 10-11 Россия сар мешавад бо вақти Москав. шумо метавонед, ки бо мо қӯш шуда дар мавзӯъҳои оиладорӣ, дар мавзӯи тарбияи фарзанд, манхусур, хушноман, келин, мавзӯъҳои доғи рӯз, худкушиву дигару дигар, ҳамсоядорӣ, меҳмондорӣ, яъне ҳамроҳ шавед ва сухан кунед. новобаста аз он ки шумо масалан ё додаракед ё хоҳарак, яъне шумо метавонед, ки суҳбате бо мо дошта бошед. камерара пӯшонда занҳо, яъне бе камера ҳамихе овоз катӣ мо занҳо масалан. марҳамат, шуморо интизорем, додарон, хоҳарони гиромӣ, дар ҳамаи мавзӯъҳо. ва мавзӯе ки мехоҳам инҷо баррасӣ кунам, масалан мо аз шумо калонтарем, духтарое ки блогер шудаген. ягон 7 сол пеш ягон зани тоҷик блогер набуд ва ман гумон мекунам, ки ягона зани тоҷик ки аввалин бор блоги тоҷикӣ кушод, ин таҷмаама, яъне хосият ёроба мебошад. аҳсан ба хосият, ки чунин блогаш масалан мухлисҳои зиёд дорад, то имрӯз фаъолият мекунад. сипас блогерҳо хеле зиёд шуданд, бахусус байни занҳои тоҷик. ин бисёр муваффақият, комёбии бузург аст, ки ба ҷои ғайбат кардан дар кӯча ино блог мекунанд. вале
маро як чиз мутаассиф карда дӯстои азиз, ки ин баъзе блогерзанон ба иззати нафси онҳо намерасем, гурӯҳҳо кушодиянд ватсапда ва дар ин гурӯҳҳо якдигарро чашми дидан накарда ғайбат мекунанд. Бисёр кори лаин аст, разилона аст. Ҳамаи шумо намоз мехонед, камтар шарм доред, ба онҳое дахл дорад, ки масалан дар ватсап ғайбат мекунанд, бо ҳамун гапҳошона запис карда дар якдигар мефиристанд, ки фалони одам тара хел гуфт, фалони одам хел гуфт. Ин кортон бисёр нодуруст мебошад дӯстони азиз. Ин як кори чӣ хеле ки гуфтем разилия барои зан модар, ва шумо блогере бояд тарбия кунед ҷомеаро, на ин ки бо ғайбату бо бахилӣ пеш баред. Яъне ман аз ин бисёр мутаассифам ва он блогерҳои ҷавоне ки медароянд мегӯянд дастгирӣ кунед, сообщество монед. Дӯстои азиз, шумо аввал худтон меҳнат кунед, шуморо дастгирӣ мекунанд, вале ба он не ки шумо масалан як каса фармон диҳед, ки чӣ ба ту маро дастгирӣ намекунӣ, чӣ ба сообщество намемонӣ. Аввал ин ки шумо меҳнат кунед, аввал ин ки ёд гиред блогер будана, баъд хеле суханонро кунед. Ва яъне ки шумо ҳақ надоред ки як каси дигарро маҷбур кунед, ки мара сообщество моно дигару дигар. Худотон меҳнат кунед. Ҳама чиз дар зиндагӣ бо меҳнат мешавад, на ин ки бо ғайбати якдигару аз паси якдигар дар гурӯҳҳо ғайбат кардан. Камтар ғайбат кунед, камтар суханчинӣ кунед, камтар хабарбарӣ кунед. Ин аст як масалан дархости ман аз шумо баъзе блогерзанҳое ки хонашин ҳастед ва ҳамин хел ба ҳамин суханчинӣ машғулед. Инак вақте ки мо эфир кардем, яке аз блогерон ва подписчикои беҳтарини мо Мариям Боно гуфт, ки ман оилаи обод дорам, бисёр шавҳари меҳрубон дорам, фарзандҳои хуб дорам, вале як чиз маро азоб метавад, ки бисёр дӯстои маъюб дорам, занҳои маъюб аз модар таваллуд шудагӣ, ва мехоҳам, ки шавҳари ман яке аз занҳоро ба занӣ гирифта хушбахт кунам. Ман ҳам ӯ маъюба нигоҳ мекунам ва ҳам имкон медиҳам, ки шавҳарамро хушбахт кунам ва рашк намекунам. Агар ки зани солим гирам, ман рашк мекунам. Мо ба Мариям Боно бисёр маслиҳатҳо додем ва дар охир дар эфири шоири ҷавон Меҳрувари Мастшоӣ гуфт, ки Мариям Боно масалан одами маъюб агар шумо гирифта ба зантон ба шавҳартон тиед, ва зани маъюб мисол шавҳари шуморо мебина, дӯст медорад, зиндагӣ мекунад, ва вақте ки хушбахтии шуморо бо шавҳартон мебинад, ӯ сухта сухта мисол рашк мекунад ва барои ӯ ин як дарднок аст. Яъне дили маъюб, одами маъюб хеле нозук мебошад ва одами маъюб бояд бо одами маъюби худаш издивоҷ кунад, гуфт Меҳрувар. Ва мо ҳам ба Мариям гуфтем, ки худованд ба як бахту ба як тахтия. Ин фикри шумо албатта савоб аст, вале тамоми занҳои дунё рашк доранд ва мо боварӣ надорем, ки шумо вақте шавҳартон аз зан метиҳед рашк надошта бошед. Вале дар комментария бинависед, занои азиз, магар шумо метавонед ки ҳамахел жертва қурбонӣ кунед, шавҳартонро зан тиҳед. Ҳамаи шумо да савол аз ман. Мариям Боно зинда бошӣ, маслиҳатҳои моро қабул кардӣ. Худованд ба як бахту ба як тахт шуморо хушапир кунад, қатъи домод. Инак суҳбати мо, блоги мо идома дорад. Чун сухан бонувони азиз дар бораи ғайбату суханчинӣ рафт, ман инҷо мехоҳам як вай аст, ҳадисам гӯем хато намекунем, тарбиявия камакак дар ҳамин масалан қадам зада дар ин кӯчаҳо шумо да камакак яъне ёдовар шавам, ва касе ки гӯш кардан хоҳад марҳамат гӯш кунад, шаҳри моро тамошо кунед. Шахсе назди имом Ҳасани Басрӣ меояд, мегӯяд, ки тра фалон одам ғайбат кард. Имом мега дар куҷо шунидӣ? Мега ки дар хонааш. Мега уҷа чӣ кор мекардӣ? Мега меҳмон будам. Мега ки дар меҳмонӣ чӣ хӯрдӣ? Мега фалон фалон чӣ. Мега имом мега ҳамаи он чӣ ки хӯрдӣ дар шикамат ҷой гирифт. Як сухани ӯро натавонистӣ ки ту ҷо кунӣ. Ту фаромӯш накун, ки ман ӯро дар дунё ва дар охират бахшидам, ба ӯ хусумат надорам, лекин ту худро дар назди ман ҳамчун суханчин ва фитнаандоз муаррифӣ кардӣ. Яъне дӯстои азиз, ғайбатчӣ ва суханчин яъне одамои баданд. Барои мин бори дигар аз блогерзано бисёрам хоҳиш дорам, ки дар ҳамин бора бо эҳтиёт бошанд. Зиндагии худшона мисли як мультик дар блогҳояшон нишон надиҳанд, хубтар аст. Ин фикри шахсии ман аст, барои он ки ин як чӣ гум
барои пиар шуда худро шармандаи олам кардан аст. Ин насиҳати мо ҳамчун дӯст, ҳамчун апа. Дӯстони азиз, ин зиндагӣ мегзарад ва мо раҳгузарем. Дӯстони азиз, барои ҳамин бо ҳам меҳрубон бошед. Худованд ризқи рӯзии моро дар ҳама ҷо додагиай ва касе ризқи рӯзии як каса аз худ карда наметавонад. аз ин ҷаҳони бебақо хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ, аз байни хешу ақрабо хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. суде надорад симу зар, аз роҳи шайтон кун гузар. шоҳзода бошӣ ҳам агар хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. мағрур мабош аз давлатат, суде надорад савлатат. рӯзе ки ояд навбатат, хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. ҳаргиз набошӣ кинагир, дасти ятимонро бигир. бар нодилӣ ё ин ки пир, хоҳ нахоҳӣ меравӣ. дунё ҳамин дӯстои азиз, фақат некӣ бимонад ҷовидон, хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. ин панди мавлоно дӯстои азиз. ва иншоалло ки фикр мекунам ки суханои ман масалан ҳамчун як апа модар ба шумо таъсир мекунад, духтарои ёш, блогерзанҳои ёш, ва мумкин ки оянда як масалан таъсир дошта бошад. боз намедонам. ҳар каса худованд ҳидоят кунад, аз он ҷумла мову шумора. дӯстои азиз, ин ҷои дӯстдоштаи ман пеши хонамон мебошад. дӯстои азиз, ин фонтанча ва инҷаро чанд бор нишон додагитон будам. мо сайр карда тавре гуфтем бо шумо дар ҳама паҳлӯҳои зиндагӣ, яъне суҳбат мекунем. инак меравем сари оилаҳои ҷавон. ҳамаи шумо оилаҳои ҷавоне дар Русия ҳасте, ба бисёр мушкилиҳои оилавӣ дучор мешавед. масалан Русия қонунҳои худша дорад, дар иҷора дар хонаҳои коммуналка зиндагӣ мекунед, баъзеатон хонаҳои шахсӣ ҳавлиҳо доред. ва машаллаҳ ки занҳои тоҷик бисёр меҳнатиен, бисёриётон дар блогҳо мебинем, бисёр хурсанд мешавем ва умед дорем ки чунин занҳои ҷасур, чунин занҳои меҳнаткаш мисли Дилия Теҷек, Дилафрӯзи мо зиёдтар шавад. Дилафрӯз бисёр як зани меҳнатӣ деҳқонӣ мебошад. дӯстони азиз, блоги мо идома дорад. инак бисёр ба ман савол медиҳанд ки чаро дар ютуб масалан агар мо хато нависем, сарлавҳара одам бисёр ҷамъ мешавад. агар бо маънӣ, бо адабона я адабӣ карда, бо лаҳҷаи бекучагӣ неҳу бо адабӣ нависем ё ягон шоир нависандаро монем, касе аз блоги мо дидан намекунад, просмотр надорад. дӯстони азиз, канали мо ҳам просмотрош кам аст, вале мо умед дорем аз худованд ки рӯзе миллион мешавад. ин орзу не, ин нақшаи ман аст ва умед дорам ки мешава. ҳозир мо барои Юсуфҷон ки мактаб сар мешава мағоза медироем. инҷо мағозае ки мо бояд харид кунем. дӯстои азиз, пас аз он ки аз мағоза баромадем, масъалаи ҳамин ютубда номгузорӣ метадани меган, яъне мавзӯъгузорӣ ва дигару дигар бо шумо суҳбат мекунем. инак мо ба мағозаи китоб омадем. ҳозир дӯстони азиз, барои Юсуфҷон мо ҳозир медароем ва харид мекунем. яъне ки маълима рӯйхат додагиа ки чӣ бояд мо харид кунем. инак мо ба мағоза медароем. мағозае ки аз ин ҷо бояд харид кунем. дӯстони азиз, тавре мебинед, маълум аст ки инҷо китоб тамоми майдачӯда дида мешавад. бештар китоб, қалам, ручка, фломастер, яъне барои он ки мо ба мактаб меравем ҳамихе харидо мекардем. ёдатон бошад аз мағозаи китобе ки детски китобо ҳаста. детский мир буд ба фикрам детский мир буд. ёди маам рафта душанбе баъзе ҷоҳош ки ҳози алӣ шудаги. инаи ҷое ки мо барои Юсуфҷон дафтари математика, забон, албом, краска барои расмбашӣ, мисол сиркулария чи амтари нависондагия маълимаш ва клей, яъне ширеш, ҳама қалам чанд намуд, ручка чанд намуд, мо ҳамна барои харид омадем. инак иҷада мағозара шумо тамошо кардан гирем. мо суҳбата оиди
метадани яъне номгузорӣ дар роликҳо суҳбат мекунем. Масалан, таҷма ма хусусият бисёр фикри хуб гуфт бо замона бояд ҳамқадам шавем. Дар ҳақиқат дӯстои азиз мебинӣ бесаводона менависӣ ки мисол ягон чира менависӣ ки даҳшат мо ролтон хӯрдестем, ролтони мо бисёр бомаза аст, ҳама медарояд. Вақте ки менависӣ ки шоири миллат, шоири фарҳангӣ Ортиқ Қодир барои мо як шеър қироат мекунад, касе онро тамошо намекунад. Ё ки менависӣ ки Рафоати Ҷамшед дар туям мекафона, як калимаи бемаънӣ менависӣ, тамоми хонандаҳо новобаста аз он ки ролики шумо чӣ дорад, аз рӯи ҳамон метадани яъне номи ролик ба ролики шумо медроянд ва шумода просмотр мешавад. Яъне ин просмотрро он қадар масалан миллата тарбия намекуна, яъне барои миллат чизе дода наметавона, лекин мегӯянд ки ту бояд бо ҳамқадами замона шавӣ. Яъне мардуми ютуб сатҳи ҷаҳонбинишон бисёр яъне заиф аст. Бесавод нестанд, босаводанд, вале заиф аст. Яъне он чиро тамошо мекунанд ки пур аз даҳшат, пур аз фаҳш, пур аз масалан як чизи бемаънӣ бошад. Дӯстои азиз, ин мағозаи майдачӯдаам гуфтем ба шумо. Ин айҷа масалан маводҳое ки коса мешӯӣ, баъди нахе баъди либосшӯӣ либосҳоро масалан вай мекунӣ, асвижат мекунӣ, баъд аз он ҳамаи ҳамино яъне инҷо гузошта шудааст ва скидкаи калон аст. Инак суҳбати мо атрофи боз метадани блогерҳо идома дорад. Инак дӯстони азиз, ҳамин барои ҳамин, барои он ки ютуб заиф аст, мо ҳамқадами замона шудаем ва баъзе вақтҳо мешавад ки роликҳоро безер номгузорӣ мекунем. Ин ба он хотир аст ки одамон биёянд, худатон медонед, мисли рекламаи хушку холӣ дар осмон. Аммо ба ҳар ҳол кӯшиш мекунем ки як каме ҳам бошад хайр ва савобе аз масалан маводу қиссаҳое ки мо дар общество мегузорем барои шумо як тарбият диҳад ва ба мо савобаш бираса, яъне хайр шавад. Ё ин ки дар видео масалан ягон чӣ мегузорем ки масалан ба шумо як чӣ гум таъсир мекунад ва ба мо хайраш мерасад. Дӯстои азиз, инак суҳбати мо бозам давом дорад. ҳоло дар мағоза ҳастем, барои Юсуф харид карда истодаем то ҳанӯзам. бонувони азиз, додарони гиромӣ, ман бисёр мехоҳам ки сухани ман барои шумо таъсир дошта бошад. шунидани шукронаи як лаҳзаи зиндагӣ кунем. умри инсон мисли обай мегузарад, мисли қатора аст, мисли аспи даванд аст. ғамхорӣ, меҳру муҳаббат, ихлос, эҳтиром, садоқат ба наздикон, азизон, дӯстон бояд дар мадди аввал бошад. зиндагӣ як муддат аст, мегузарад ва мо бояд ин муддатҳоро бо як меҳрубонӣ паси сар кунем, то тавонем ки беҳтарин хотирот аз зиндагии худ дошта бошем. ҳар лаҳза мегузарад. ин сумкаҳо барои мактаба бисёр қимат аст. дӯстои азиз, аз 30 евро сар мешавад то 100 евро, яъне 1 евро қариб 13.5 сомона, як вай катид рубл катиам қимат мебошад. дӯстони азиз, як нафар дар комментария навишт ки апай шаъло барои падарон ягон чиз қироат кунед. ва ин лаҳза ки мо суҳбат дорем бо шумо дар ин мағоза, яъне мо харид дорем ва мехоҳам ҳамин 4-6 мисраро барои шумо қироат кунам. аз интернет дида будам ва муаллифашро ростӣ намедонам. ба муаллифаш ташаккур. азизонам, падар дар хоб дидам, чаро охир варо нотоб дидам. кунун хоҳам равам сӯи мазораш, ба танҳоӣ кунам гуфту гузораш. бигӯям эй падарҷон дар чӣ ҳолӣ, чаро бечораву ошуфтаҳолӣ. чаро нороҳатӣ эй қиблагоҳам, ғами мо мехӯрӣ дар зери хокам. тавалло мекунам бар сӯи яздон, ки то аз мо ризо бошӣ падарҷон. машаллаҳ барои шоире ки ин шеъри бисёр хубро навиштааст. дӯстои азиз, падар давлати ноёб аст.
падарои зиндара, касе ки падараш зинда эҳтиёт кунед, худованд тори сартон боша, ҳамеша падаротон зинда боша ва падарои мо ки рафтаанд аз дунё, онҳоро худованд ҷошона ҷаннат гардонад. модарои моро худованд дар паноҳш нигоҳ дорад. хонае ки нест модар, нест он ҷо равшанӣ. хонае ки нест модар, нест нидои ошно. хонаро не, модаронро ҳифз созед ҳамчу ганҷ. хона бо модар буд зебо ва ҳам пушто паноҳ. модарои азиз, яъне ҳамаи бонуво ҳаматон модар ҳастед. оное ки фарзанд надоранд, худованд фарзандшон тия ҳамеша хурсанд бошед. ва оное ки модар гум карданд, аз он ҷумла подписчики мо, барои ӯ сабри ҷамил мехоҳем ва модараша худованд ҷоша ҷаннат гардонад. мо ҳолиам харид кардастем дӯстони азиз. нигоҳ кунед инҷа ҷое ки арзон мешавад, витринаода мемонанд. папкаву дигару мо харид кардастем. рӯйхатмон хеле бисёрай. ба ҳамон хотир мо вақти шумо суҳбат карда мегирем. инак боз гап сари блогеро. дар комментариҳо бисёриҳо ба як аккаунт, чанд аккаунт, бо як почтаи электронӣ чанд аккаунт мекушоянд ва бо ин аккаунтҳошон даромада гапҳои безеб менависанд, дизлайк мемонанд дар блогеро. ин коратон хуб нест. яъне ки агар ки шумо мусулмон бошеву намозотон нахонед, ҳеҷ вақт ин кори бада намекунед дар ҳаққи як каси дигар. агар ай худованд ки битарсед, дар масалан ҳеҷ вақт хеле корҳои аблаҳонара намекунед. шумо бисёр суол мекунед ки рафти дарс дар мактабҳо чӣ хел аст. масалан юсуф мактаб меравад, 45 дақиқа дарс мехонад, баъд танаффус мешавад, пауза мегӯянд. дар пауза дар сумкат ҳар хел масалан хӯрока мегирӣ, хӯрокҳое ки намереза, чошулош намешавад. мисол модаро бутерброд мекунем, ягон пичин, ягон севак мемонем дар дарини ҳамон контейнере ки майдача хӯрокай. ва кӯдаке ки мактаб меравад, баъди 45 дақиқа дар пауза мехӯрад, чизоша соф покша, 15 дақиқада бо дарс сар меша. бо дарси дуюмдам ҳамихел, яъне ки тарзи дарс гузорӣ ҳамихелай. ҳар як дарс паузада хӯрокхӯрия. вале барои мактабачҳое ки калонсоланд, ба дар синфи 6анд, оно дар столовия, ёдам столовия асту, ино фақат дарси мехӯранд. оно дар пауза мераванд, дар столовия масалан обед мекунанд. ҳамихелай тарзи дарсгузории инҷо. кӯдакон ва наврасоне ки мактаб мехонанд, ба ғайр аз забони олмонӣ, забони инглисӣ меомӯзанд. ҳатто дар баъзе мактабҳо забони русӣ, туркӣ низ ба роҳ монда шудааст. инҷо низ гимназияҳои туркӣ, олмонӣ амал мекунанд. мисли тоҷикистон қиматтар аст нархаш, масалан барои хондан масалан яксолааш. вале он ҷо бо забони яъне туркӣ барои мардуме ки масалан мусулмон ҳастанд, яъне дини ислом, барои онҳо мувофиқтар аст. инак мо қариб харидамонро кардем дӯстони азиз. он чӣ ки муаллима навишта буд, мо ҳамаша гирифтем. ҳамчунин дар ин ҷо масалан молҳои рӯзғорам арзон шудагӣ, хостем аз ин ҷо каме харид кунем ва бароем. дӯстони азиз, ин навори обхезӣ аз яке аз шаҳрҳои олмон аст. ба шумо пешкаш мекунем. худованд ишонатия. тавре мебинед, ин пас аз обхезӣ мебошад. волонтёро худошон ихтиёрӣ мошино дастовор шуда, яъне рафта ёрдам карда истоданд. ҳатто оилаҳое буданд ки ҳамихе ғарқ шуда рафтанд. дарё онҳоро шуста бурд, ҷасадашонро то ҳоло намеёбанд. худованд рӯза ба сари ҳеҷ кас намеорад. ин мошиное ки мебинем, мошинои фурӯшии об дамонда, ҳамаша масалан баъде ки об кам тақоқ кард, бо фурӯшда мебароранд, ба дигар давлатҳо мефиристанд ва дар давлати худашон. чунин даҳшатро худованд ҳеҷ вақт нишон надиҳад. дӯстои азиз, тавре мебинед, вале гӯё ҳеҷ шай. аз ҳама асосиш хеле даҳшатнок буд. худованд ҳамаро дар паноҳаш бигирад. дӯстои азиз.
рӯзатон бахайр бошад. Дар ин рӯзҳои нек ва лаҳзаҳои бобаракат бароятон хушӣ, рӯзгор, саодати зиндагӣ ва бар хонадонатон файзу баракати илоҳиро таманно дорам. Бори дигар дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. бо мо бошед. Худованд нигаҳбони мо шумо бошад.